ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамхел лосинаҳои туркиро нишон диҳам ва бисёр духтаракҳо пурсида буданд. ин видео аз бозори Корвонай, тарафи Тилобозорай, даромадгоҳи рақами 11 тах хонааш, яъне подвали анамин даромадгоҳи рақами 11. Пешина вай буд, пешина ҳафтум дарвоза буд. ҳозир боша даромадгоҳи рақами 11. ҳаминҷа биёед подвалаш бинед, чанд намудам хе почоҳо ҳастай. ҳам лосинои хе узки ҳастай, ҳам широки ҳастай, барои занҳои калонам ҳастай, барои мисол духтароям ҳастай. Чанд намуд. Инҷа ҳам велюровӣ ҳаст, ҳам пахтагиёш. нархҳои ино лосиноҳо тоза туркиян, нархҳошон аз 150 сомон то 180 сомонай. ҳам ина бинед, ниёш велюрияй. Анавай киртое ки да хотиртон боша 850 сомона нишон дода будам туркӣ. Анавай ёда мешава ки ҳамхел лосиноҳо гирӣ, меша комплект. Бисёртар занҳо барои анами платьёи дароз, барои киртои дароз анамхел лосиноҳои ҷудогона мегиранд. Инҷа начосдорам дора, беначосам дора. Баъзеҳош ҳамхе ҳамаш хеле мебинед сангча доранд, баъзеҳои дигараш бошад вишивка ё ин ки гипюр, тур, ҳамхели чизо доранд. Набо пратар ма нишон медиҳам. Чӣ хеле гуфтам, касе ки агар дар Тоҷикистон бошад метавона як маротиба омада ҳамин подвали ҳамин 11 дарвозара, 11 даромадгоҳа подвалша бинед. Дар инҷа ҳам нижни бельё мефурӯшанд, ҳам ҳамхел лосинаҳо. Бохтон бинед, мисол гапзанон кунед. Ина ин намудош бо барои занҳои калонай. Баъд ҳаст бо ина ин намуд молодёжный гипюр. хулоса дӯстони азиз, рақамҳои ватсапи ма дар рӯи экран ҳастай. Шумо агар доставка хоҳед нависед, мо доставка мекунем. доставка ҳам дар Русия ҳастай, ҳам дар дохили Тоҷикистон. боқӣ саломат бошед. хайр.